Ака, баба анда как тестрак хайкли намеша? ин ҳамин одамро бигирем ака. ака камтарак истар биши илтимос. ҳамин одамам кор рафтаса дер монда биёд. дар куҷо мегирӣ ака? ака дарзи алафай бор мекунӣ? бензин қимат шида гая. ака илтимос морам буфаҳмед. Бачо, ҳамун вазъияти ронандарам буфаҳмед. Ака, оин ҳамин худат ҳамин бачита дар ачоқат бигӣ бо як одами дига меғинҷа. Нага охи ака бигӣ охи одам. Биё саволша. биё Биши хайкл. Ашки ки ака. Ака илтимос тестрак хайкл вақт охи дерши. ҳозир мерасем ака. сара саломашин акаҷон. инам духтарака бигирем. Кира? инам духтарака. Ака дар куҷо мегирӣ охи ва ҷо бачо илтимос ҳамин донишҷӯа ҳар сар ман ҳаминро мебарам. камтар шумо ақиб гузарен акаҷон илтимос ака. Ронанда. Ака пушти итра гирифтем ҳад мегзаронӣ. ака илтимос хай камтар истар бишинен охи. инсоф дорӣ ё не? дар ҳамин мошини ту ҷои нафаскашӣ намонд. акаҷон хай бахшиш. сузана пато дар замин намереса, дар куҷо бор мекунӣ? илтимос акаҷон ака. даракшо камтарак. ҳамин духтарак дарса дер мондеса камтар кушо. худ ақиб гузар, камтар ақиб гузар. Акиб гузарем дарс дер шуд. камтарак. Ойста. додар он нафасгир шидеме. ана дара пушин рафтем тамом. Дара пушин рафтем. бачо ҳеҷ ки намефроҳе ака. бачо ҷанҷол накунед илтимос ҳамин дилотон. ха дар куҷо мегирӣ ака? диломоне кушод гирифтем. ха дар куҷо мегирӣ ака? ҷо неста дига. Вай дар дили ман намефроҳа. ҳозир бачо як дақиқа. бародар ай тараф як сомонро кироро бро гӯш кун. мошина то истгоҳи охирон мебарӣ, ман мерам калиторо аз дастат мегирам.